ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дурай ватан. Ҳама каса хубен? Тинҷен числа 2 июли соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мешавад. Бо диққат то охир тамошо кунед бачаҳо азиз. баъдан рақамҳоро мегзорам. қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, чизе ки боша барои фурӯши реклама кардан дар WhatsApp суратоша видеоша роӣ кунед. Мо наворҳои баъдина дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама мекунем, ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем бачаҳо азиз. дар комментария видео нависед аз куҷо то чанд сомона шумода хона дар кор, замин, квартира дар кор. фикротона нависонда монед. худо хоҳад аз рӯи комментотон навор мекунем. бо диққат видеоро хушуд тамошо кунед, адрессро гӯш кунед. наворамо шурӯъ мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Тоҷикистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷойи Тоҷикистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Тоҷикистон мебарад. бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роӣ кунед бародари азиз. подписчикои Саудо ТВ, хонаи назди ҳавлигӣ якум. хушрӯ тамошо кунед бачаҳо. хона дар ҳолати нотамом. фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар назди бозори Уяли. 7-сотихави 4хонага будааст. 4 хонаи яъне ки дар ҳолати нотамом бе криша. то кришаро кардиян, забор кардан, дарвоза часпондан, ҳавли ҳамвор кардагӣ 7 сотих замини калон далши маблағ нарасид. касоне ки мехарад худшон бо корш мекунад. 120 000 сомон нархи хона. хоб 4 хона дора, бардоштагӣ бе криша, документ дора ба лои бардоштагӣ. фикр мекунем бигирен андоваш кунен, баъд ягон кори дигаш кунен. бо узишкори шумо харидорои муҳтарам, 120 000 сум хеле нархҳо редка мешавад. ҳамон дар канали Саудо ТВ маълумоти пураша бигирен. лайкотона монен, дар канал обуна шен, хонаҳотона, заминотона видеонавор карда роӣ кунен. мо рекламаи фасон карда фурӯшта мегзорем бародари азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хона аз ноҳияи Ҷиликӯл. нигоҳ кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷиликӯл, ҷамоати 20солагӣ. сехонага масоҳати 8.5 сотих замин бачаҳо азиз. нарх 170 000 сомон. бовар мекунем бачаҳо, ҳамин наворомонаку бисёри блогерҳо мегиранда дар ҳамун сайташон мемонанд. айз сабабе ки наворои мо тамошобино бисёр ки ҳаст, боз болоӣ мегиранд, мепартоянд. хонаҳо яъне ки савдошавии хонаҳо бисёр шидеста. ба ҳамин хотир вақте як кас хона савдо кард, дигари чӣ мекунад? тавсия мета канали моро. хулас ҳамин хеле гапҳо. оиди хона 170 000, 8.5 сотиха, сехонага, муомила дора, ҳуҷҷат дора, свет дора, хона қарор дора. хоб ҷамоати 20солагӣ, деҳаи Зафаробод, дар наздикии мактаб магазин, дусе магазин, бозор наздикай обаш сумакияй свет дора. хонаҳо гирду атроф кушода мебошад. кухни, ошхона, баня, хоб баняи дарунӣ дора, оғил ҳам дорад. маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsAppша мегзорем. ахираш 32 аз номи канали Саудо ТВ занг занед. 170 000. фикр мекунем бачаҳо беҳтарин нархай. темболи ошхона, анҷомхона, оғил ҳамаша дора. ов дора, свет дора, қайси ову шакл сумакӣ. ҳамешам фикр мекунем созай, чунки чизе ки қимат боша исрофиш кам мешавад. хулас оиди масъало худотон мо пурсон шин. 170 та савдои созам дора, занг занед бачаҳо.
салому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восеъ. дӯстони азиз, дарвозаҳои босифати дарвозаҳои акаи зиёратшо дар восеъ. дӯстон, якчанд маркаи дарвозаҳо металлошон 08 то 18 ҳастад. дӯстони азиз, дастафкаам када метавонанд. ноҳияҳои дурдаст платди мешава, дохили район восеъ, кӯлов, фархор, ҳамадонӣ, данғара, қурбоншаҳид, ин территория дӯстони азиз то ноҳияи муъминобода мерена, дастафкаи бесплатни мераванд. дӯстони азиз, хоб вақте ки шумо закасам карден, аз дар байни 8-10 рӯз закасотонро тайёр карда ба ҷои лозиматон бурда мерасонад. бародар азиз, нарх навои дарвозаҳо аз 3,500 сомон то 10-15 ҳазор сомонӣ дарвозаҳо доранд. дарвозаҳои босифат. марамад аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад шумо да скидка мекунад, кортона босифати баланд буд мекунад. бачаҳо, марамад рақамоша мегзарам дар рӯи экран, муроҷиат бикунед аз номи канали мо. фақат бо арзонтон мекунад. худо хоҳад ина маркаи дарвозаҳо аз ҷумла ҳалонҷикҳо тайёр мекунанд. барои болои дарвозаҳотона номи чи яка казерок тайёр мекунанд. хулас чӣ хизмати боша оиди ҳамин дарвозаҳо акаи зиёратшо дар хизмати шумо дӯстон. марамад рақамоша мегзарам. хоб нашод масъалаи саволу ҷавоби иловагӣ оиди дарвозаҳо, нашод масъалаи дастафка, хоб размерош, оиди ҳамаш дар ватсапшон муроҷиат кунед. ака шумо да мақсад маълумоти бештарша мега. дӯстони азиз, успед кунед, дарвозаҳоро заказ кунед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаро тамошо кунед. тамошо кунед хонаро чӣ хел зурай. хоб хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри ҳисор, калхози Москва, деҳаи Казарма, пешинаш Хокистартеппа. хона полни буд шидагия бача азиз, 5 сотихаву 4 хонага. бо 500 000 сомон зиндагии шоҳонаро сар мекунед. чунки хона бо тамоми санъатшай бачаҳо, бо тамоми санъатшай ӯ дар ҳавли свет дар хона қонун қоидаш қатъӣ ҳама ошхона, анҷомхона, оғил, молҳол ҳамааш хулас ҳастай. беҳтарин ремонтҳо кардагия мехаренда як 5-6 сол ҳатто то 10 сола ягон чи ремонти хонаро намекунем бача азиз. хонаҳо бо хишти лоӣ шудагӣ соли 2011 сохтагӣ аз центри ҳисор то хона 10 километр роҳай. хонаҳо хоб ҳамаш ремонтош беҳтарин ремонт кардагӣ, оғил дора, времека дора, ҳамом дора, аловхона дора, ошхона дора, ҳамаш тайёрай. ҳуҷҷатош дар номи падармай кадоме ки мегира дар номаш оформӣ мекунем. 500 000 аз номи канали мо занг занед бача азиз. дӯстони азиз, аз тарафи подписчикои евразаборҳои фурӯшӣ давом кардан, ина марҳамат нигоҳ кунед бо диққат ки хонаро чӣ хел фасон мекунад. қарор доранд дар ноҳияи Рашт. гуфтагия дӯстони азиз ки ҳама размераш ҳастай, ҳама намуд, чӣ намуде ки ба шумо дар кортон бошад заказ кунед, пад заказ иншоалло ки яъне ки месозем. гуфтагиай дарози ами евразабор бошад дӯстони азиз 2 метрай, паҳмиш 50 сантиметр ва стойкош яъне ки устолбош 3 метрай, 1 метраш дар замин меравад, 2 метр диаш яъне ки дар амин евразаборҳо дӯстони азиз. хулас бо нархҳои дастрас, бо нархҳои арзон метавонед муроҷиат кунед дар ноҳияи Рашт. кадомое ки аз ноҳияи Рашт бошед ё ин ки аз дигар ҷойҳо бошед, дастафкаша ва установкаша бо маслиҳат мекунем. гуфтагиай ва дар ноҳияи Рашт бошед дӯстони азиз, аз 50 дона агар ки бигирен дастафкаш ройгон худшон бурда мерасонад ба ҳамо ҷо маконтонад. рақамҳое ки дӯстони азиз шумо дар рӯи экран мебинед, рақамҳои ватсапи ҳамаи акамонай ҳама намудша дорад. метавонед заказ кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. бо дили пур одами бовардан мебошад. дар рақамҳои 39 874 10 18 марҳамат ба ҳамаи рақамҳо дар тамос бароед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 8 сотиха, дуҳуҷрага дар Душанбе дар ноҳияи Сино тарафҳои Зарафшон. далши хонаҳо аз Душанбеай. хушрӯ тамошо кунед. нарх навои хонаҳои Душанберо мегем. бохабар мешен.
ягонш маъқул шава агар баъд мехаремш. 280,000 сум хона 8 сотихаву 2 ҳуҷрага дӯстон азиз, диспетчак маҳаллаи Зафар, масофа аз бозорчаи Зарафшон то хона 1 километр, 7.5 сотиха, 56 квадрат дохили хонаҳо, об аз хишти пухта, об ва свет ҳастай, роҳ то ҳавли асфалт кардагай, ҳамаи ҳуҷҷатҳо тайёрай. 280,000 аз номи канали мо Саудо ТВ маълумоти бештарша метавонен занг занен бигирен. 280,000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 5 сотиха, 3 ҳуҷрага, Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе. 320,000 сум нарх. Срочна фурӯхта мешавад. Се комнатара ки масоҳати 5 сотиха дорад, дар 320,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дар сентри Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Захматабадский улица. маълумоти пураша бигирен. 320 боз муомилаи соз карда мешавад. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 3 сотих заминаву 4 ҳуҷрага кардаги ҳами хона. хоб дар тириза фурӯшӣ нестигай. хоб Душанбе, Гулбута, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, 4 ҳуҷраи фасон, 3 сотих замини калон, 330,000 сум нарх. срочна фурӯхта мешавад бо муомилаи соз дора. хона дар ҳамин ҳолат кардагӣ. срочна дӯстон фурӯшӣ. рақамҳои 1816 ватсап шунай аз номи канали мо занг бизанед бачаи азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 10 сотиха, 3 ҳуҷрага, Мағмуруд адрес нигоҳ кунед. дар Мағмуруд 11 километр боло аз Аманал, 3 хонага, 10 сотиха, шаҳри Душанбе. хоб кухниву ҳамомаш даруншай, оваш чашма, пастяни, светшам ҳастай пастяни, ба ҳама чизу чорааш мефурӯшем, медрои зиндагӣ мекунӣ. срочна сум дар корай. ҳуҷҷат фақат техпаспорт дора. беҳуда занг назанед. 200,000 сомонӣ дӯстон. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира, якум этаж, 25 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур. нарх 320,000. як хонагӣ хона дар ноҳияи Шоҳмансур, док, пушти поликлиника дамега. якум этаж доми 4 этажа, 25 квадратни метр бача азиз. маълумоти пураша занг занед. 320,000 сомон, 16-15 ахир ватсап шай аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед бача азиз. дӯстон, мегзарем ба ноҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон.
боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 27 квадрата, як ҳуҷрага дар 4 этаж, Сино Душанбе, дар тарафи Серков мега, дар рӯпарӯи ошхонаи Марди Худо. Аз роҳи Калон 200-250 метр масофа дорад. Дом 5 ошёна откритии литсинса мебошад. хона дар 4 этаж қарор дорад. балкон дорад, тапчан дорад, алиш намешавад. 335,000 сомон нархи квартира. маълумоти пурраша бигирем. бачаҳо, лайкотон намоед, дар канали Савдо ТВ подписатсия кунед. хонаҳотонро видео кадароӣ кунед, дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунед, фурӯхта бутем. лайк, поддержка, подписатсия бачаҳо. зинда бошед. Адуширам ва ҳаматон ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед.